дар инҷа як қонуни як кӯтоҳакак аст. мо кӯшиш мекунем саволҳое пурсем ки онҳоро ягон кас аз шумо напурсида бошад ва итминон дорем ки шумо ҳам ҷавобҳое медиҳем ки самимӣ бошанд ва дуруст бошанд. вақте ки ровием ҳамин як рӯз як кор як фикр як истироҳат умуман аз як ровӣ чӣ хел мегзарад, чӣ хел аст? истироҳати ҳамон барномае ки мо дар эфир пешниҳод мекунем барои ман шахсан истироҳат аст. истироҳат берун аз эфир бозам шояд ҳамон кор бошад. ба хотире ки мо дар эфир истироҳат мекунем бо пешниҳоди барномаву бо фикррониву бо қабули зангҳову бо ҳамин тартиб. як ровӣ чӣ хел фикр мекунад ва чӣ фикр мекунад? як ровӣ ҳамеша бояд фикр кунад ки фардо чӣ чизи наве метавонад барои шунавандааш бигӯяд. ба хотире ки аз дирӯз то имрӯз афкори шунавандаам шояд тағйир ёфт ва шумо он гапе ки дирӯз гуфта будед имрӯз наметавонед ба шунаванда бигӯед ва бо он гап дигар шунаванда шояд боварам накунад. ҳамон чизе ки дирӯз барои имрӯз гуфтан омода карда буд чӣ буд? ҳамон чизе ки дирӯз барои имрӯз омода кардем дар бораи меҳнат буд. имрӯз яки рӯзи 28 апрел рӯзи ҷаҳонии ҳифзи меҳнат буд аст ва саволое ки аксара ман тайёр кардам ва имрӯз аз ҳама зиёдтар буд 10 савол буд вобаста ба меҳнат буд. дар як интервю шумо гуфтед ки агар ман таъмиргари мошин мебудам шояд беҳтарин мешудам, беҳтарин таъмиргари мошин. ва ҳозир ки ровӣ ҳастам дар ҳаминҷа гапа дигар тараф бурдед. ҳозир беҳтарин ровӣ ҳастед? ман нахостам бигӯям ки беҳтарин ровӣ ҳастам, вале тахмин мекунам ки ӯ гапе ки шумо дар назар доред ин яке аз принсипҳои зиндагӣ ва кори ман аст. яъне ҳамон корро ё бояд хуб анҷом дод, хеле хуб, ё бояд анҷом надод. барои ҳамин гуфтам ки агар ман ровиам мебудам кӯшиш мекардам ки ровии хеле хуб бошам ва ҳолиам кӯшиш мекунам ки ровии хуб бошам. шумо баъзан дар тӯйҳо ҳам ровигӣ мекунед. ҳамон чӣ плюс дорад ва чӣ минус? аслан аз минусҳош ҳамин аст ки масалан шояд ба он чизе таҳаммул мекунед ки шояд дар ҷои корӣ ба он таҳаммул карда наметавонед. масалан як нафар хеле махмур, як нафар маст меояд гардани шуморо мегирад ва мегӯяд ака бугӯ ҳамоҳофиза я найбазма бимонад. масалан дар ҷои кор шумо ба кормандонтон ҳеҷ иҷозат намедиҳед ки бо шумо ин гуна муносибат кунанд, вале дар тӯй кӯшиш мекунед ба хотире ки як вақтхушӣ аст ва ҳам ба хотире ки ба шумо пул медиҳанд дигар. ин метавонад соҳиби тӯй бошад бо ҳамин тартиб, метавонад ҷиянои соҳиби тӯй бошад, дигар дар тӯй ина тоқат мекунед. плюсаш ҳамин аст ки шуморо бозам наздиктар мешиносанд ва шуморо аз зовияи дигар мешиносанд. масалан он чӣ ки мо дар тӯйҳо пешниҳод мекунем, озмуну викториное ки дар тӯйҳо ҳаст, онҳо дар эфир аввал ки намешавад пешниҳод кард ва баъд ин ки онҳоро пешниҳод намекунем. ӯ барои тӯй аст. ҳамин плюси минус дар барномаҳои телевизионие ки баъзан шумо ровӣ ҳастед дар барномаи телевизионӣ телевизион як таъсир ва ҷозибаи бисёр аҷоиб дорад ки масалан шуморо тезтар мешиносанд. барои мисол 10 барномаи радиоӣ ва як барномаи телевизионӣ чандсониягӣ кофӣ аст ки ҳама ба шумо занг бизананд ва гӯянд ки ман дар рекламатро дидам. яъне таъсири телевизион бештар аст, мардум таваҷҷӯҳшон зиёдтар аст ба навор. минусаш ҳамин аст ки мо хеле зиёд ба либосу ба ороишу мӯи сару ба нишастану ба қолабо одат кардем ва ин шояд яке аз минусҳои навор бошад. ҳозир дар телевизион кадом барномаро мебаред? ҳастам? Интеллект шоу. Тамом. вақте ки субҳи ватан дорем. субҳи ватан ин 3 соат пахши мустақим. дар пушти ҳамин як команда меистед як нафар? ман хел вонамуд мекунам ки дар пушти ҳамин шояд 1000 кас меистад. барои шунавандаам хел вонамуд мекунам ва баъзан дар эфирам мегӯям ки барои ман 12 мушовир хизмат мекунанд, 14 нафар барои ман матн тайёр мекунанд, 11 нафар тарҷума мекунанд. ба хотири он аст ки шунавандаҳо чашм накунанд ки ин барномаро бо ин ҳашамат 18 сол як кас омода мекунад. як кас? бале. ягон бахш ягон рубрикае ки уҷа сершумор ҳастанд, нест ягон касе ки тайёр шуд?
як вақте ки дар шакли канали алоида буд якчанд нафар тайёр мекарданд ё як 14 сол 15 сол пештар аммо баъди он дигар ҳама бахшҳоро як кас тайёр мекунад ва тахмин мекунам ки ин барномаи бояд ҳамин гуна бошад бояд як кас тайёр кунад яъне ба ҳамин монанд шоуҳои калона масалан дар телевизиони хориҷӣ як команда меистад ягон каси ягон вақт як кас намеистад ман барои ин хабар истам уҷа вазъият дигар аст охир масалан мо ҳам агар мисли шоуҳои хориҷӣ пули зиёд медоштем шояд дар ин барномаам ман худам то соат 2 шаб азоб намедодам ва як нафари дигар бар ивази намедонам 1000-1500 маош шояд саволоро тайёр мекард вале афсӯс ки аз нигоҳи иқтисодӣ мо камак як маҳдудият дорем бахшҳо зиёданд дар барнома беш аз 50 саҳифа умуман мо метавонем бигӯем ки масалан фалон бахша мо аз ягон барнома дигар копӣ кардем гирифтем баъзеш ҳастанд медонед чӣ хел аз барномаҳои маҳаллӣ нестанд лекин вақте ки масалан ман сафарҳои зиёди хориҷӣ доштам аврупову амрикову осиёву ҳар куҷо ҳамеша таваҷҷӯҳ мекардам ба барномаҳои радиоӣ ва чизе аз онҳо масалан метавонистам бигирам вале ҳатман ба он як ҷомаи тоҷикӣ ва миллӣ мепӯшонем ба хотири он ки на ҳамеша масалан тафаккуру андешаву хостаҳое ки масалан дигар ҷо аст ба урфу одату фаҳмишу дарку маданияти мардуми мо дуруст меояд як бахшеро метавонед номбар кунед ки ҳамон аз хеле хелатон бошад бисёр бахшҳо масалан аз мо аст барои мисол бахше ки мо ҳамеша барои мардум бензин тақдим мекардем ҳамсафар ном дошт ва ҳоло ном дорад кикдаун саҳифае ки ном дорад лаҳзаҳо ман ҳар субҳ як шеър мехонам як саҳифа дорем бо номи раҳораҳ яъне як санаи таърихиро интихоб мекунем атрофи он мо саволои зиёд тартиб медиҳем саҳифаи баҳодурон аст сирф барои мардҳо саҳифаҳо зиёд аст ино аз худи худатон иноро ман фикр кардам шояд куҷое бо каси дигарам ҳамин гуна фикр карда бошад лекин фикри ман аст ҳамин хел лекин аслан ман тахмин мекунам ки бо ин шакл ино мо сохтем бале бисёр озод аст суҳбат ҳаст масалан ҳаст ягон гапҳое ки приколам ҳаст дар мо мутаассифона вақте ки ба забони гуфтугӯӣ гап мезанӣ бояд мегӯянд ки нақси забони модарӣ шумода мушкил омаде вақте ки мо нав шурӯъ карда будем тамоми газетаҳо ғайр аз 1-4 газетаи расмӣ ҳатто баъзе газетаҳои ҳизбӣ ҳам маро танқид карда буданд ба хотири гуфтанд ӯ дар барномааш механдад ӯ шӯхӣ мекунад ба хотири он буд ки мо аз як системаи масалан барномасозии бисёр классикӣ бигем агар гузаштем ба системае ки ровӣ уҷо озодтар аст метавонад хандад метавонад табассум кунад метавонад овози масалан қошуқ ва пиёлааш дар эфир баланд шавад вақте ки масалан қанчоиша мекобад метавонад ки бихандад ва ба ин чиз мардум одат накарда буданд аммо чанд соли охир мебинам ки дар бораи ман ба ҷуз аз он чи ки масалан мусбат аст чизе наменависанд яъне мардум одат карданд анакнун ҳозир мақомоти дахлдор чӣ мегӯянд ҳозир шояд мо кадом як камбудиё ҳам дошта бошем шояд кадом камбудиё дар барномасозӣ дар талаффузи кадом як калимаҳо дошта бошем вале ман тахмин мекунам ки ҳамеша аввалтар аз ҳама бояд ки ровиёро ислоҳ кард ровиёи телевизион радио муҳаррирони газетаҳоро бояд ислоҳ кард аввалтар аз ҳама ман тахмин мекунам ки вохӯриҳои зиёд бояд ба онҳо ташкил кард масалан ман ба ҳама бачаҳое ки дар радиои мо кор мекунанд як чӣ кор кардам ман хоҳиш кардам аз дӯстон барои ман шакли дуруст ва нодурусти калимаҳоро фиристодам ва ман ба ҳама ровиёмон фиристодам ки бачаҳо инро истифода бибарем ба хотире ки баъзе калимаҳое ки мо истифода мебарем аслан нодуруст истифода мебарем мисли ҳамон авқоте ки ҳамеша мо фикр мекунем ки ира бояд хуб вақте ки блог дорем акнун дар бораи блог шумо дар онҷо як рубрикаи бисёр хуб доред номаш тазод дар тазод 11 ки 25 январ чоп шуд дар ҳамонҷа дар бораи гап дар бораи дуздии коргарҳо меравад ҳамин идея аз куҷо пайдо шуд ва бисёр мутаассифона ки мо бо ҳамин чиз дар корхонамо рӯбарӯ шудем ва хушбахтона ки ӯ нафар вале бо мо кор намекунад вале оли нафаре ки бисёр ҷавон ҳастанд бисёр мутаассифона ки баъзешон ҳамин гуна одата доштанд ки баъзе мол ашёи корхонаро хона мебаранд яъне мегиранд ва мебаранд тамом ва ин аслан агар тавсиф бидем ин дуздӣ аз дигар ва ман аз дигарон пурсидам аз нафарҳои дигар аз шиносо дӯсто маълум мешавад ки ин чиз дар коргоҳҳо махсусан дар коргоҳе ки хусусӣ нестанд зиёд будааст барое ки мардум дилашон ба он
бола ашё камтар месӯзад. яъне он чизе аст ки ба сари шумо омад. ин воқеият аст. бале, аслан гирем ҳамин рубрикаи тазод пайдо шуда чи аз куҷо барои чи пайдо шуд? рости ман ягон хел нақша барои худ намегузорам. агар блоги маро дида бошем, онҷо рубрикаи пешниҳодам ҳаст ва вақте ки дидем ки масалан баъзе андешаҳои ман аз қолаби пешниҳодо берун аст, намехунҷад дар қолаб, фикр кардам тазода. яъне як чизи ба ҳам зид аст. барои мисол он чи ки шумо гуфтем бисёр ва 11 ё 12 шумора аст. 11 ҳама чизе ҳаст ки ба ҳамдигар зид ҳастанд. як чизи дигар тазоди қаблитар меомад ба фикрам дар онҷа дар бораи он гап меравад ки бачаҳо кор намеонанд. яъне ҳамин қадар довталаб зиёд аст, макотиби олии 39 38 39 ва бачаҳо кор намеонанд. ҳар нафаре ки яъне дар ҳамин мавзӯъ агар андешаша гуфт ҳатман ки ягон роҳи ҳалам дорад. яъне дар зеҳн мепазонад ки роҳи ҳал ҳамин бояд бошад. ба фикри шумо кани роҳи ман бисёр мешунавам ки бачаҳо мегӯянд кор нест, кор нест, кани ҷои кор маоши зиёд кани ва ӯ идеам аз куҷо пайдо шуд. ман тахмин мекунам ки баъзеҳо худашон коргар нестанд. вагар кор кардан намехоҳанд, якбора мехоҳанд ки масалан пули зиёд барошон бидиҳанд. вале ин ҳеҷ мумкин нест ки масалан шумо нав донишгоҳ хатм кардед пули зиёд бояд бигиред. шумо бояд аввал кор омӯзед, аввал бояд бо маоши 800 сомонӣ кор кунед барои мисол, кор омӯзед ва баъд талаб кунед ва баъд албатта вақте ки аз рӯи зинаҳо болотар меравед маоштон зиёд мешавад. ва гузашта аз ин ман ҳамеша ҳайрон мешавам вақте мегӯянд ки пул кам аст, пул нест, кор нест. бояд фикрронира иваз кард ва бояд ҷои корро иваз кард агар ки намешавад. масалан ман хондам масалан факултаи физика, дидам ки бо ин роҳ кори ма пеш намеравад, гузаштам ба соҳаи дигар ва масалан метавонам ки дар маркази барои мисол таҳсили калонсолон касбама иваз кунам, касби барои мисол челонгариро бигирам, ба хотире ки масалан даромади зиёд доранд, мардум зиёд мераванд. яъне фақат бояд маҳдуд нашуд ба он ки кор несту пул кам аст. шумо мегӯед ки бадии кор дар он аст ки дар вақте ки ягон иду ҷашнҳо мешавад копировать мекунад мемонад. яъне як ҷумла наметавонам гуфта ки ҳамон ҷумла аз самими дил бошад. ин воқеан як дарди бисёр сахт дарди бисёр сахт аст ва ин ҳозир ҳамин хел аст. яъне ман фалония табрик кардам гуфта. масалан ман вақте ки касеро табрик мекунам кӯшиш мекунам ки баъзе характеристикаҳои инфиродии ӯро масалан баъзе хислатша масалан баъзе ҳолатҳое ки мо бо ӯ суҳбат доштем ё ман бо ӯ ошно ҳастам ҳамонро ба инобат гирифта ду ҷумлаи соддае барои зодрӯзаш барои иди рамазону қурбону соли нав худам нависам барои ӯ ва бисёр ҳайрон мешавам вақте ки масалан як видеоро шумо копия мекунед ба 1000 кас мефиристед, дар ҳоле ки 1000 каси дигар ба ӯ ҳамон видеоро фиристода буданд ва ин хеле бад аст. чӣ бояд кард? бояд аз қолабҳо камтар берун шуд. бояд аз он ки шумо нав мебинед ё масалан чизи тоза худатон фикр мекунед бояд натарсед. шояд шумо хато мекунед, шояд шуморо нодуруст мефаҳманд, вале бар сурат бигзор ҳамон гапи сода гапи шумо бошад, сухани шумо бошад. яъне як нафар барои як нафар бояд худаш бошад. бале самимона бинависад, табиӣ бинависад, масалан бесохтакорӣ бинависад. бар сурат мо медонем ки масалан фалон рафиқи ман рӯдакӣ наметавонад бошад. бо копӣ кардани масалан навиштаи ким ки аз рӯдакӣ ӯ албатта рӯдакӣ намешавад. вақте ки фикри маорифа мекунед шумо дар бораи маориф системаи маорифи мо андешаи ҷолибам гуфтааед. яъне гуфтаед ки ҳозир ҳайрон мешавем вақте ки мебинем бачаҳои 11 сол мактаб мехонанд, ба фикри ман ҳастем ки 2-3 рӯз ӯ тараф дигар забони хориҷӣ мехонанд, лекин намедонанд. бале шояд яке аз баҳонаҳо барои камакак тағйир додани системаи таълими забони хориҷӣ ҳам шояд ҳамин бошад. ба хотире ки масалан усулҳои пешрафтаро бояд истифода бурд, ба хотире ки имконият бояд дод ки муаллимон ҳам аз ҳамон конспектҳо камакак фаротар бираванд, яъне як қолабшиканӣ кунанд. бачаҳои шумо аз барномаи таълимӣ берун чӣ мехонанд? онҳо забони англисӣ мехонанд, вале забони олмонӣ кӯшиш кардан хонанд. ҳар ду забони англисӣ мехонанд. ба писари кабира масалан роҳат метавонад англисӣ ҳарф бизанад ва оли забони олмонӣ меомӯзад. ба фикри шумо мо бояд системаро иваз кунем? мо бояд ёки барномаи таълимӣ хоҳ нохоҳ дар барномаи таълимӣ навгонӣ ворид кунем. навгонӣ ворид кунем ва баъзе чизҳое ки масалан дар курсҳо меомӯзонанд аз рӯи масалан барномаи Оксфорд намедонам бо Кембриҷ чизи дигар беҳтарин чизҳоро бояд бигирем ва дар мактабҳои миёнаи худамон татбиқ кунем. ва ин хел шахшуда равӣ намешавад.
шояд натиҷа медиҳад, зеро ки аз худи ҳар кас вобаста аст. Масалан мо бачаҳое дорем ки бо ҳамон барномаи таълиме ки ҳаст хеле муваффақ ҳастанд, вале агар таги онро бибинем ё пасманзари ина бибинем, онҳо дар хона мустақилона кор мекунанд, ё падарашон муаллими забони инглиси аст, ё модарашон масалан барои онҳо чизе меомӯзонад, яъне ҳатман чизе иловагӣ меомӯзанд. вақте ки алам дорем, ман ин мавзӯъ бисёр намедонам, фақат ҳамин мегӯям ки ман 61 алами бемодариро хондам ва дар он ҷо шумо бисёр гапҳоро гуфтед. Фақат як чиз, 2 ё 3 ҷумлаи мо дар кор ки гуфта набошад. тахмин мекунам ки дар ӯ вале китоби дуюмам чоп мешавад, вале номш ҳарос дигар намедонам бояд чӣ бошад, вале ҳамаш ривоятҳои барои модарам аст. Дигар фикр мекунам ки ҳама чиро гуфтам. Фақат ҷумлаҳои барои шумо ҳамин аст ки агар модарҳо ҳастанд, кӯшиш кунед ки ҳамеша ҳамроҳшон бошем. кор бояд сеюм дараҷа бошад. Аввал бояд модар бошад, дуюм модар бошад ва баъд кору баъд чизои дигар. вақте ки унвонҷӯем, ҳамин қиссаи унвонҷӯи шумо дар факултати журналистика ба чӣ анҷомид? Чӣ гап шуд? мо омадем то он ки ман 4 сол унвонҷӯиро гузаштам ва ҳоло акнун дар фикри ҳимояву дар фикри навиштану дар фикри ки такмил додани кори илмӣ ҳастам. корам дар мавзӯи таърихи таъсисёбӣ ва ташаккули радиои хусусӣ дар мизони воситаҳои электронии ахбориёма аст. кор ҳозир чӣ қадар пура аст? Ним ба қавле агар бигирем бо фоиз шояд 50% ё шояд камтар аз ин. яъне каничкаи ҳамин кор кай аст? Кай тавон кардани? мо рости саросима нестем рости. Ман намехоҳам ки бисёр саросима бошем ва ман мехоҳам ки устоди бисёр хуб дорем дар факултати журналистика, роҳбари кори иму Сангингулов аст ва устодои дигарам мо ҳамкорӣ дорему суҳбат мекунем. ман мехоҳам ки ҳарчи бештар амиқтар ба ин чӣ ворид шавам, чун мо хеле барои ворид шудан ба ин соҳа хеле дер карда будем, хеле дер омадем мо. одатан дар мо вақте ки одамон унвонҷӯ мешаванд, касб беранд, ҳатман ки соат мегиранд. шумо тамом кардед? соат нагирифтед? мо оли ҳимоя накардем. Ин фикр мекунам чизе ки шумо гуфтед баъди ҳимоя бояд бошад. Агар салоҳ бидонанд барои касе ки масалан баъд аз он ки корашро ҳимоя мекунад, шояд кадом як соати дарсӣ медиҳанд. Вале мо ҳамарӯза дари радиои мо барои донишҷӯёни факултати журналистика махсусан кушода аст. ҳар рӯз метавонанд онҳо биёянд, тамошо кунанд, бубинанд, чизе омӯзанд. фикре пайдо нашуд аз ин ҷониб, аз он ҷониб ки шумо дарс медиҳед? на, ман рости агар ин гуна фикрам пайдо шавад, ман фақат ба он шарте розӣ мешавам ки дарсҳо дар дохили радио бигзаранд. яъне ки як андоза бачаҳоро аз деворҳои аудитория бояд ки ба дохили студияҳои телевизион ва радио бояд кашид. як гап, шумо мефаҳмед гапҳоеро ки мегӯянд тасодуфиҳо бисёр аст? зиёд. амонҳоест ки тасодуфӣ нестанд, ба онҳо дар кор аст ки журналисти амалӣ бисёр карда аст. яъне шумо фикрон дар сар омад ки биёд ман ҳамчун журналисти амалӣ ба онҳо як кӯмак кунам барои ояндашон. он чӣ ки шумо гуфтен, акун калимае ки шумо гуфтен, ина мо бо калимаи масалан мутахассисое ки берун аз факултаи журналистика агар иваз кунем беҳтар мешавад. онҳое ки дипломи журналистика доранд, факултаи журналистика, онҳое ки надоранд. ва таҷриба нишон медиҳад ки на фақат дар кишвари мо, дар минтақа, ҳатто дар аврупо, дар амрико, дар дунё беҳтарин ровиҳо, шоуминҳо онҳое ҳастанд ки онҳо дипломи аввалшон дипломи журналистӣ нест. ва ин ҳеҷ фоҷиа нест ки масалан касе баъдтар бихонад, касе мустақилона бихонад, ин чиза ҳеҷ фоҷиа нест. муҳим ин аст ки ӯ нафар истеъдод дошта бошад. фикри кӯмак ба бачаҳо доред? ба кадом бачаҳо? ба бачаҳое ки дар якан мехоҳанд журналист шаванд, лекин кадри неста ки онҳоро дарс мо ҳамеша омода ҳастем ки онҳоро қабул кунем. масалан якчанд нафаре ки оли як вақт мо онҳоро камкам омода карда будем, ҳамин як моҳи охир мо 2 нафари онҳоро аз он миён ба кор гирифтем. ман худам бевоста ба онҳо занг задам ки биёед ва онҳо аслан ҳеҷ интизор надоштанд ки бо мо як вақт кор мекунанд. шумо кори илмӣ кардед? карда истодем.
китобҳои соҳавия ба фикрам васеъ истифода бурда чикар рости ба он ҳадде ки масалан худам мехостам мо онҳоро истифода шояд набурдем ба хотир ки китобҳои хеле зиёдам ҷамъ кардем шояд як 100 номгӯи адабиёт аз русиву тоҷикиву аз форсиву ба ҳар сурат оли ба ҳадде ки зарурат шояд мо онҳоро истифода накардем. метавонед бигӯед ки ман фалон китобҳоро истифода кардам. масалан вақте гап дар бораи журналистика меравад ҳатман бояд китобҳои Иброҳим Усмонов истифода кунем, аз Ҷовид Муқим бояд истифода кунем, аз Муродӣ бояд истифода кунем, масалан аз Сангинголов бояд истифода кунем, дига аз устод Нуралиев бояд истифода кунем, Асадулло Саъдуллоев ҳатман, дига фикр мекунам ки инҳоро бояд истифода кунем. Не, аз мо ҳам истифода вай вақт. вақте ки менависем, шумо менависед ва бисёр хуб менависед. намедонам ҳар нафар як блог шуморо хонда бошад ва унҷа чизҳое ҳастае ки дар ҳақиқат андеша як нафар аст ва таҳлил як нафар аст, хуб аст. ина ба қавли жанри калонка ҳам мегӯем. дар навиштан устод ҳаст? устод дар навиштан баъзе меъёрҳо бояд бошад ва агар устод ҳаст хуб аст, агар не хонандаи зиёд дорем, онҳо шуморо ислоҳ мекунанд ҳатман. Онҳо роҳ нишон медиҳанд, ислоҳ мекунанд, хонанда худаш қабул мекунанд. Масалан ман ҳар вақте ки блог медироем ва мебинам ки кадом мавода чӣ қадар мардум тамошо карду хон, ин худаш як мониторинги комилан ройгон аст. устод хонанда? бале, агар вақте устод набошад, деки вақте устод ҳаст, ин албатта беҳтарин кас аст барои шумо. агар устоди беминнат бошад, устоде бошад ки аз шумо ягон чиз дариғ надорад, ҳама чиро баротон пешниҳод кунад. дидед ба таври дигар шумо рафтед пеши нафаре ва гуфтед ки ман мехоҳам нависам ва шумо маро роҳнамоӣ кунед? На, нарафтам ба хотири он ки навиштаҳои мо аслан ман фикр намекунам ки кадом як моҳияти илмӣ дошта бошанд дар блогу ё намедонам, ҳатто фикр намекунам ки шояд чизеро тағйир бидиҳанд. ин метавонад андеша як доираи муайяна тағйир бидиҳад ва ин доираи муайян ҳамон хонандаҳои ҳамон блог аст ки мутаассифона шумораашон нисбат ба бинандаҳои барои мисол блогҳои шумо хеле кам аст. тақрибан чӣ қадар? масалан оли як 300 000 бозбинӣ аз ӯ блог шудааст, ҳудуди 300 000. ҳар рӯз 50 кас, 100 кас, 120 кас, ин рӯз 200 чанд нафар ворид шудааст. ҳам ходаме ё шавад бухона. ба ҳар сурат ман хурсанд мешавам вақте ки дар ҳоле ки мардум оли ба чизҳои бисёр соддаву камтаъсиру камаҳамият таваҷҷӯҳ мекунанд, масалан хондани чизе, ин худаши 250 нафар барои ман масалан натиҷаи хуб аст. ман вақте фикр мекунам мардум вақте ки ба саҳнаҳои бисёр сабук таваҷҷӯҳ доранд, бозе дар бораи барфу баҳору бензин мехонанд. ба ҳар сурат ин воқеият аст ки мардум ба навор таваҷҷӯҳи бештар мекунанд ва махсусан наворҳои кӯтоҳ. шумо баъзан сафаргуфтаҳоро менависед аз сафарҳои хориҷия. ҳамин фикр аз куҷо пайдо шид? аз кай менависед ба кай тамом шуд? аз ҳамон рӯзи аввале ки масалан ба куҷои сафар мерафтам менависам. баъзеш дар блог аст, баъзеш дар дафтарҳо аст ки оли онҳоро нанавиштам. барои мисол мо як охирин сафар доштем ба Бадахшон, то Мурғоб рафта будам. ҳама ин дар шакли тези со хурд навиштам, вале ора дар шакли пурра дар блог накучондам, фурсат наёфтам. сираш ҳамин аст ки ҳар куҷое ки шумо рафтем ҳамон рӯз дар меҳмонхона ҳамон шаб натиҷаи ҳамрӯзаро бояд бинависем, вагарна баъди омадан дига фурсат намеёбем. дар навиштан аслан фоида ҳаст, яъне як аз навиштан як чиз мегирад, ин фоидаи молӣ. минус чи аст? минусаш ҳамин аст ки вақте ки эҳсос мекунед ки навиштаҳои шумо ҳеҷ таъсир надоранд, яъне ки касе ислоҳ нашуд, ҳис мекунед ки масалан шумо бо ин навиштаҳо он чӣ ки мехостед, масалан он чиро ки тағйир бидед, натавонистед дигар кунед. шояд минусаш ҳамин аст ки шумо камак нороҳат мешед, зиқ мешед. вақте ки суруд мехонем, мо медонем ки шумо суруд мехонем ва ҳатто суруди азиза саундтреки филми 13 соли 13 бошад. Муҳаммад Раби Исмоил. шумо дар як интервютон гуфтед ки ман танҳо барои дӯстонам суруд мехонам. ҳозир мо ним соат ба филм суҳбат кардем, мо ба ҳамон гӯш кардан ягон суруд лайк кардем. ман метавонам барои бинандаҳои шумо сабти ҳамон сурудҳоро пешниҳод кунам бо гитара.
این وریانت بهتر است کاملا. دایجانی اینجا وقتی که دریا است این صدای دلخواه آوازخوان کسبی را پخش میکنه. وقتی که جایزه میگیرید شما سال 2009 جایزه به نام واحد اسرار گرفتید. لاوتی از اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان. در تقسیمات همین نوع جایزه ها ما در کمتر کمی بگو ها هست. شما فهمیدم. شما بفکر فهمیدید که ما از عضوی کمیسیه جایزه های اتفاقی ژورنالیستان هستم. مثلا شخصا در جلسه‌ای که من اشتراک میکنم من همیشه فکر بیان میکنم و همیشه کوشش میکنم که جانبداری نامزدهای ارزنده آواز بکنم. چون اونجا آوازدهی هم که انفرادی صورت میگیره، هر کس خودش آواز میکنه و وقتی که درباره کدام یک جایزه میگن این چیزی بسیار مقرری است و باید همین طور هم باشد. باید کسی ناراضی باشه، باید کسی ایراد بگیرد، باید کسی شکایت کند، باید و سال آینده البته این چیزا به نظر گرفته میشد و کمیسیه کارش بهتر میکند، خوبتر میکند. فکر میکنم درست است. یک چیز یک نفر جایزه میگیرد و از طرفای وی هر گپ پیدا میشود. همون جایزه برای دوام عمری همون چی خدمت میکنه؟ این گپ ها همیشه هستن. مثلا وقتی که برای من جایزه لاوتی را دادن یک نفر بسیار عزیز و معتبر که ما همیشه با او دوست هستیم گفت است که این نفر بسیار جوان بود، باید جایزه نمیگیرید و ارزنده نبود. یعنی او هم برای گفتن این اندیشه ها توجیه حق دارد. ولی ما اگر از نقطه نظر جوانی و پیری بگیریم، وقتی یعنی جوان است با او جایزه نمیدیم و بدتر با میگیم که او پیر شد دیگه جایزه را چیکار میکند. یعنی ما همون میانه‌ای که در کار است بعضا همون میانه طلایی را بعد نمیابیم و بعضی‌ها هم این گونه به جایزه و به قدر شناسی میمونند. او شاید زندگی او را دیگر نکند، او را بای نکند، ولی به هر صورت مسئولیت زیادتر میکند. باور کنید 12 سالچه شما جایزه لاوتی دارید. چی تغییری افتاد؟ هیچی. من درستی در اگه جا ننوشتم که من جایزه دار لاوتی هستم. فقط من میندار هستم از استادایی که در او کمیسیه بودن و از میان چند نفری که همون سال پیشنهاد شده بود خب مرا ارزنده فکر کردن و آواز دادن. شما در کشاده شوی رادیوی تیراز بودید در خوجا. کشاده شوی؟ در همونجا اگه گفتید من در حالت قرار دارم که میخواهم نروم و همینجا ایستم. حتی با حیث پاسبان هم باشد. این یک شوخی بود یا اینکه این یک شوخیه که فکر میکنم شنیدنش برای همکسبای من بسیار گوارا بود و وقتی که با فعالیت شروع میکنن بچه‌ها، وقتی که کار ادامه مییابد، وقتی که شما مهمانی میروید حتما باید از خودتون خاطرات نیک بگذارید. برای مثال اگر یک گپ نمیگفتم شما بعد چندین سال یک گپ تکرار نمیکردید. یعنی همون خودی فضا شاید به نظر من همون لحظه یک فضای ایجادی و سالم و یک محیطی مقبول بود. باری که از کدام برنامه رادیویی نمیدونم چه داخلی چه خارجی به قبل بچهای کوچه میگن کیف کردم؟ من از برنامه رادیویی مثلا برنامه آبیجان گوش میکنم از رادیوی تاجیکستان. خب برنامه‌ای که در رادیوی تاجیکستان تیار میشد برای مثال دوستای ما همکارای پیشترای ما تیار میکنن. مثلا از اداره تحلیلی رادیو تاجیکستان برنامه خوب میکنن، برنامه اقتصادی بسیار خوب میکنن و من کوشش میکنم که از هر رادیو برنامه‌ای که علایده برنامه خاصی هستن اونا گوش کنم. اولین چیزا برنامه‌های رادیو تاجیکستان گفتید و به خاطر معلومات که شما در رادیو تاجیکستان وقت کار می‌کردید. بله. و سوالش همین که بو پیدا شده. همین که تا کدام اندازه بو پیدا شوند که یک کارگر میتواند رادیو کار کنه. مثلا این وابسته به آن است که نسبت به شما چگونه مناسبت میکنن و این بگوها را کی به میان میارن. اصلا اگر با شما کارمندان قطاری مثل خودتان بگو میکنن این چیز مقرری است. این باید نمیرود این وقت. و باید نرود. مثلا وقتی که با شما مدیر شعبه، سرمحرر یا مثلا دیرکتور بگو میکنه، پس کارمند راوی باید فکر کنه. یا چیزی را باید عوض کند یا تغییر دهد یا خودش را بهتر کند یا وریانت بهتر این است که جای دیگر برود که خودش راحت باشه، اعصابش آرام‌تر باشه. یک راهی حلالی پولیابی
ва як роҳи ҳароми пулёбӣ дар касби мо. дар касби мо як роҳи ҳалоли пулёбӣ масалан барномаи бисёртар сохтан, дар роликҳои реклама иштирок кардан, ба тӯйҳо рафтан. Ман тахмин мекунам ки ин вариантҳои шояд намедонам аз ҳама душвор набошад, вале ба ҳар сурат пули меҳнатии шумо аст. Акнун роҳе ки он қадар мақбул нест, масалан боистифода аз кадом як пулу дороиву маблағу мавқеи касе кадом як позитсияро ҳимоя кардан ки шумо дар асл бо он розӣ нестед. Ва ин бисёр бад аст ва ӯ пул баракат надорад ва ӯ тӯҳфаам намедонам шояд тез мешиканад. бозор собир дар як суҳбаташ гуфта буд ки дар ҷавонӣ дар сари мо дар тӯли сари мо як нафаре набуд ки ба мо бигӯяд ки ин китобро бихон, ин китобро нахон. ва мо чизе ки ёфтем хондем ва ман фаҳмидам ки онҳо нодаркор буданд. ва шумо дар телефон мегӯед ки ягон китоб нодаркор нест ва мо бояд ҳам чизе ки мо бихонем. Агар шумо ровӣ бошед. Як парадокс аст. Бахшиш. умри мо кӯтоҳ аст ва имрӯз ҳар нафаре ки пул дорад китоб чоп кардааст. мо бояд ҳамаи моро бихонем. мо бояд масалан муаллифҳоро кобем. муаллифҳоро. Ана ин гап. Масалан аз муаллиф агар шумо як китобро хондед ки писанд наомад, фаҳмед ки дар 10 соли охир ӯ муаллиф дигар намешавад. яъне ки аз ҷиҳати дониш шояд ки аз ҷиҳати фантазия шояд ки беҳтар намешавад. Дигар ӯ муаллифаш шумо метавонед сарфи назар кунед ва муаллифҳои дигар кунед. ва варианти беҳтарин ҳамин аст ки шумо аввалтар аз ҳама аз адабияти ҷаҳонӣ сар кунед, яъне аз чизи бисёр баланд сар кунед. ва худатон дигар бо ҳар чизи масалан пасттар дигар қаноатманд намешавед. Инам наздик рафт ба гапи бозор собир. ба ҳар сурат вақте ки шумо ровӣ ҳастед ҳама чиро бояд хонед, ҳар чи ки меёбед бояд хонед, ба хотире ки шумо намедонед ки пагоҳ ки занг мезанад. барои мисол як муаллиф аст, барои мисол А имрӯз як китоб навишт, шумо ӯро хондед, маъқул нашуд барои шумо, баъди 2 рӯз ҳамон А дар эфири шумо занг мезанад ва шумо мавзӯи суҳбат доред лоақал бо ҳамон А, барое ки шумо китобаша хонда будед, бигзор барои шумо писанд набуд, вале ҳамин ҷо мавзӯи суҳбат доред. ихтисос шумо муҳандиси соҳаи радиофизика ва электроника аст. аз ҳамин ихтисос ки соли шумо 2000 тамом кардед, 21 сол гузашт. ягон чиз мо ғайр аз масалан ҳамон ғайр аз переменаи постоянни ток, ғайр аз ҳаракати мураккаб, ғайр аз баъзе қонунҳо, қонуни ньютону масалан модираи чи лагранжу ба баъзе чизҳои дигар ҳичи намонад. шумо якта радия нашр карда будед чанд сол пеш дар мавриде ки як нафар бо ному насаби шумо ба даст афтодааст. бале. ва вақте ки шумо мефаҳмед яъне чӣ хел мешавад одам? ростӣ ман барои худам ҳеҷ нигарон набудам он ҷо. он нафаре ки масалан ҷиноят содир кардааст, гумонбар будааст, гумонбар буда, ному насабаш айнан ному насаби ман буда. ва ҳамон нафароне ки навиштан онҳо хеле ҳуқуқшинос будан ё адвокат будан ё намедонам чӣ будан, хулоса журналист набудам нафаре ки ин хабарро чоп кард. ва як сомонаи дигари мо ҳамкасбои бисёр хуби мо ина гирифтан чоп кардан ва дар ҳамон қавсайн ҳам тавзеҳ надодан ки ин нафар ин ровӣ нест, ин дигар нафар аст, тавзеҳ надодан. ва вақте ки мегӯянд ки масалан фалони бо фалон ҷурм дастгир шуд ва шиканҷа шуд, ин овоза бисёр тез то деҳа меравад. ва ман дар бораи падарам фикр мекардам ки масалан ӯ яке бифаҳмад, вале ӯ аз интернет истифода намебарад, ӯ табист ки аз даҳаи касе мешунавад. ва ин ҳатман мерасад. ва ин ҳатман мерасид. ва барои ин ман фавран аввал занг задам ба наздикҳо, ба пайвандо, гуфтам ки ҳамин гуна овоза буд, ҳамин гуна ҳолат буд, ин ман нестам. ва дар инстаграм буд ё намедонам кадом як шабакаи камакак видеоам сарф кардам ки бачаҳо ин ман нестам. ва бо ҳамон нафаре ки хабар мо камакак баландравиам кардем, рости гап шояд ман ҳамон вақт камакак дағалтарам суҳбат кардам ки бо истифода аз ин имконият аз ӯ мазарат мехостам, ҳарчанд ки гуноҳи ӯ буд. ҳамин топ 50 аввал топ 50 хушусиятаи душанбе буд. баъдан топ 50 бале. ҳозир мо чӣ ҳол дорад? мо рости соли 2020 бо назардошти ҳолати беҳдоштиву вазъи коронавирусу ин чизо баргузор накардем.
اول خواستیم که آنلاین طرف اینترنت برگزار کنیم و بعد به خصوص آمدیم که واقعا هم سال گذشته اونجا ما 50 نفری واقعا هم ارزنده و خوش سلیقه و نفری که واقعا هم برای جامعه چیکار انجام دادن اون را با یک دیپلم قدرشناسی میکنیم. و سال دیگه ما سال گذشته ما به خصوص آمدیم که قهرمان‌های سال گذشته ما دکترا بودن و برای این ما در افیر هم گفتیم که بچه‌ها این سال این جایزه برگزار نمیشه به خاطر که مردم زیاد باید جمع نشود و تالارها پر نشوند، ولی کارمندان ساحه طب از راننده تا همشیره و تا دکتر و سردکتر و تا آنستزیا همه شما قهرمان بودین و توپین و بله همه شما در توپ هستید. شده است در توپ 50 که اصلا مقصد سوال همین بود، شده است که کم تر اگر روی دیگه استفاده بوده باشه؟ اصلا نه، برای که هیچ ارزشی مثلا پولی یا جایزه پولی نیست. این فقط قدرشناسی یک واسطه اخبار عامه است از شهروندان، از جامعه، از فعالان جامعه و اینجا بعضیشون حتی درک نمیابند، بعضیشون همون روز میفهمند، اصلا نمیفهمند که برای چی اون رو دعوت کردن و ما هم کوشش میکنیم که تا آخرین لحظه ها با اونا نگیم که شما غالب هستید. همین معاشی رادیوی وطن همون خیلی هست که به بازار هم درک سازگار باشه؟ مثلا برای چند روز کفایه هست، ولی رادیو همیشه برای شما امکانیت فراهم میاره. ما با بچه‌ها مثلا وقتی به کار میگیریم معاش خیلی زیاد وعده نمیکنیم. برای مثال 1000 1500 2000 سومانی معاشی است که ما میتونیم برای آنها پیشنهاد کنیم و برای آنها ما امکانیت وعده میکنیم. میگیم که شما رو مردم میشناسن، شما امکان دارید که رکلام بنویسید، شما امکان دارید که در رولیک‌ها ثبت کنید، شما امکان دارید محفل‌ها بروید، شما امکان دارید که رولیک‌های رکلام را فکر کنید. ولی ما در این سمت مثلا نفری که اندیشه‌های واقعا کریاتیوی و سوپر پوپر خیالات داشته باشد بسیار با سختی میابیم، ما نمیابیم همین نفر را، یعنی این بازار حالی خالی است. همین دیرکتر کل بودن و من فکرانی ایجادکاری بگیم چقدر تاثیر است؟ به همان اندازه که مثلا وقت شما صرف میشود. شما مثلا برای رسمیات بسیارتر وقت صرف میکنید. برای مثال هر روز 30-40 ورق اگر بگه فهماتر برای بیننده 30-40 ورق باید امضا کنید، خوانید، شهرنامه را بخوانید، باید با مهمانا صحبت کنید، باید نمیدونم با کجای دعوت بشین، باید دیگه که برای رسمیات کارتون زیاد میرود. از ما هینایه بر این طرف فهمیدید که اصلا در ایجاد سوس شدید؟ نه نمیدارم چی، بخاطر اینکه ما تو این مقام این یک قرار مؤسسان بود که از ما هینایه برای به این مقام را پیشبری کردن، ولی تا آن وقت ما وظیفه معاون دیرکتور کل اجرا میکردم از روی فرمان. همین مسئولیت اصلا اونجا به دوش داشتم، فقط در همون فرمان کمک تغییرات شد دیگه. اون مسئولیت همون مسئولیت است. من فهمیدم که در مورد همین تمام‌کنی سیاست کادری رادیوی وطن یک کمی شما با رهبریت گفتگوی میدان هم داشتید برای کدام کارگر را جواب دادن انتخاب کردن. حاضر چقدر است؟ مثلا موقع ما همین گونه است که خودی مثلا هیئت مؤسسان باید به سیاست ایجادی و کادری تاثیر نرسونه، به خاطر که مؤسس مثلا این واسطه اخبار عامه را تاسیس میدهد، میخواد از او درآمد بگیرد، نه؟ و دیرکتور برنامه ها مسئول است که کی را به کار بگیرد، یعنی کجا ماند، کی را در کدام مقام بماند. وظیفه اخیر یعنی این آشخانه است، مهم چی تیار میشود. یعنی آخر سال مؤسسا میبینند که کدام برنامه ما چقدر مثلا خریدار داشت، ما چقدر مثلا خدمت رسانی کردیم، کی توجه کرد، چند پول کار کردیم، چقدر انداز خوردیم. واقعا این چیزا بسیار مهم هستند که فکر میکنم اگر مؤسسات با این سیاست تاثیر برسونن، یا برای مثال شما دیرکتور برنامه باشید یک نفر پیش میکنیم و دیرکتور کل میگه که نه او باید کار کنه، یعنی اون وقت شما باید خودتون بروید از کار، به خاطر که این کار ممکن نیست. و حاضر چقدر است؟ حاضر من فکر میکنم که ما در یک فضای بسیار همدیگر فهمی فعالیت میکنیم. 3 نفر مؤسسا بسیار همدیگر را خوب میفهمند و ما یک جایه البته کوشش میکنیم که کاری رادیو را پیشتر ببریم، رادیو را بازم شناخته تر کنیم، برنامه زیادتر داشته باشیم، رکلام بیشتر را جلب کنیم.
доштани бадани мисли фил ё ки жираф? жираф беҳтараш. Барои? барои ки лоақал аз филу аз намедонам сагу пишакҳо як гардан баланде. гум кардани биноӣ ё ки шунавоӣ? яъне кадомаш бахайртар аст? шояд шунавоӣ. ба хотире ки биноиро аз даст додан фикр мекунам бисёр сахт аст. ҳис накардани мазза ё ин ки ҳамин дунёро чернобели дидам? беҳтараш дунёро сиёсафед дидан. масалан чӣ хел мешавад ки шумо қурута мехӯред ва маззаша намефаҳмед? ин бисёр даҳшат аст. аллергия аз телефон ё ин ки аз шоколад? беҳтараш аз телефон. шоколад яъне чизе аст ки шумо агар аз рӯи меъёр мехӯред барои фикрронитон фикр мекунам манфиат дорад. махсусан шоколади сиёҳ. аниқ аст? аниқ аст. доштани қобилияти фаромӯш кардани ҳама хотираҳое ки мебинед ё ин ки надоштани ҳама? надоштани ҳамин гуна қобилият, ба хотире ки ҳама чиро бояд фаромӯш накард, махсусан некие ки барои шумо мекунед. яъне дар акс ҳамин хел мазмун дорад ки ҳама чиза аз ӯ мегӯем ва дигар фаромӯш намекунем. он чизе ки масалан муҳим аст худаш фаромӯш намешавад. доштани бадани ҳамчун 20 солаву худ ҳамчун 80 сола ҳис кардан ё ин ки баръакс? баръакс хаёлам. яъне воқеият ҳамин аст ё беҳтарин вариант ҳамин аст ки шумо андешаҳо, ҷисм, бадан, рӯҳ ҳамагӣ мисли он ки майда-майда пир шавем ва нест шавем. ин варианти беҳтарине ки худи табиат офаридгор ҳамин офаридааст. бисёр воқеият ҳақиқати бебаҳс аст. доштани се по ё ки се даст? беҳтараш се даст. ҳеҷ гоҳ хонда натавонистанд ё ин ки ҳеҷ гоҳ гап зада натавонистанд? инам ҳеҷ гоҳ гап зада натавонистанд. беҳтараш мо бихонем? беҳтараш хонем, бале. барои он ки вақте мехонем фикрҳои беҳтарин наметавонем бинависем. ягона нафари бойтарини дунё буданд ё ин ки ягона нафари камбағалтарини дунё? як нафари оддӣ буданд, вале дар ватан буданд. агар аз он ду вариант интихоб кунем? шояд сарват доштанд, шояд шуморо хушбахт намекунад бой будан, лекин ба ҳар сурат баъзе имкониятҳоро бароятон фароҳам меорад ва ҳам баъзе имкониятҳоро барои некӣ кардан ба дигарон барои шумо як баъзе шансҳоро медиҳад ки ба дигарон некӣ кунед. ба ҳама забонҳои дунё гап зада тавонистанд ё ин ки танҳо бо забони ҳайвонҳо гап зада? беҳтараш бо забони одамҳо суҳбат кардан. ва ба ҳама забонҳо? ба ҳама забонҳо. агар мо шуморо бори дигар таъриф кунем? албатта меоям, ба хотири он ки барномае ки масалан озоду беқолабу масалан бисёр роҳат суҳбат мекунем ҳамеша гуворо аст ва шояд то ин дафъае ки маро даъват мекунем андешаҳои ман дигар мешавад, шояд тағйирот дар андешаҳои шумо пайдо мешаванд ва фикр мекунам ки барои бинандаам бале шояд чизи наве бинандаҳо меёбанд. ман фикр мекунам ки худи аз студияҳо аз деворҳои утоқҳо ба берун омадан лаби дарё омадан худаш қолабшиканӣ аст ва ман ҳеҷ вақт ҷонибдори қолаб ва масалан чизҳои шахшуда нестам. ман фикр мекунам ки саволҳоам бисёр ҷолиб буданд, шавқовар буданд, самимӣ ва табиӣ буданд, аз зиндагии ман берун набуданд ва ҳам як ҳавои бисёр тозаву гуворову хостанӣ буд ки фикр мекунам бартари дигараш ин аст ки шояд бинандаҳоам кадом як ҷавобҳои то имрӯз нагуфтара аз ин барнома мешунаванд.